Салом алейкум бачаҳо. Навбари навбатии мо оид ба тарзи супордани пули свет. Яъне бигем пули барқа чӣ хел мо метавонем ки бисупорем бо ёрдамии ҳамон мобайл. Ба барнома ворид мешавем. чӣ хел ки дар инҷо шумо мебинем, барқи тоҷик дар ҳамон якум монда шудааст, онро интихоб мекунем. хоб аз ин ҷойҳое ки шумо дар ҳозир нишон дода истодааст, шумо метавонед ки кофта яъне ноҳияи худро интихоб кунед. баъдан аз қисмати болои чӣ хел ки дар дарсҳои яъне дар наворҳои пеш гуфта будем, пуле ки картаро метавонем интихоб кунем. дар инҷа рақами ҳамон светбинаке ки мегӯяд, ба ҳамон рақам шумо метавонем, ин номери шумо аст, ба ҳамин рақам пули худтона бутен ҳамра интихоб мекунем. дар инҷа суммада ҳамон пуле ки чанд сомоне ки мебояд бисупорем ҳамонро. баъдан тугмачаи аплатитро пахш мекунем. хоб кори мо ба анҷом мерасад. ин буд навбари кӯтоҳакак дар бораи супордани маблағи амонатбонк, яъне пули свет. то дарсҳои оянда рӯз ба хайр.